кардорони маркази саломатии шаҳр дар паёми имсола ҳар як онҳо фикри андешҳои худро карда истоданд. бо мо хурсанд ҳастем ки аз муҳтарам ҷаноби олӣ ки ҳамин хел соли ҳунарҳои мардумӣ ва соли рушди савиёӣ эълон кард. ман бо бовори камол эҳтиромона гуфта метавонам ки ҳар як худи табиб ҳунари худро чӣ ҳунари малакаи худро дорад, дар ин сол ҳунарҳои худро ба сатҳи баланд нишон дода метавонад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардидад ки имрӯз бояд давлати соҳиби истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марҳилаи рушд қарор дорад. бояд моро зарур месозад ки оид ба истеҳсол ва сатҳи хизматрасонӣ дар бозори истеъмолӣ, маданияти хизматрасонӣ баланд бардошта шавад. маорифҷони шаҳри Турсунзода дар толори шӯъбаи маориф бесаброна ин паёмро тамошо карданд. дар паём тамоми сиёсатҳои дохилӣ ва берунии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд ва аз ҷумла дар паёми имсола ба андозаи 15% музди маоши кормандони соҳаи маориф низ баланд бардошта шуд ки ин кормандони соҳаи маорифро рӯҳбаланд мекунад